Асалому алейкум дустон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дустон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 284 ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии турнир Ислам Махачев ва Александр Волконовский вохӯрданд. Дар ин навор мо барои шумо натиҷаи муҳорибаҳо ва суханҳои Ислам Махачев ва Александр Волконовскийро омода кардем. Ва дар охири навор мегӯем, ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраро тамошо карда метонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба ки муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародарон шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба граница Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародарон мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда, ё ин ки ба ватсапи ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. Оғоз мекунем аз муҳорибаи Зубайра Тухугу ва Элвис Беннер. Ин муҳориба дар вазни сабук баргузор гардид. Барои Элвис ин аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC шуд, а барои Тухугу боша и аввалин муҳориба дар вазни сабук шуд. Муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва муҳорибаи хеле вазнин шуд ва дар натиҷа доваро ғалабаро ба Элвис Беннер доданд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвони дар вазни ним сабук байни Яир Родригес ва Джош Эммет шуд. Бояд гуфт ки онҳо барои камарбанди муваққатӣ вазни ним сабук ҷангиданд ва ғолиби ин муҳориба бояд ки бо чемпиони доимӣ Александр Волконовский вохӯрад. Муҳориба аз 5 раунд иборат буд, аммо дар дуюм раунд ба анҷом расид. Яир Родригес дар ин муҳориба нишон дод ки ӯ хеле ҷангвари хатарнок аст, чӣ дар замин бошад, чӣ дар стойка. ӯ аввал Эммедро дар стойка зада ба ӯ зарари калон расонд ва баъд дар дуюм раунд ӯро ба усул гирифта маҷбур кард ки таслим шавад. Ҳамин гуна Яир Родригес ғалаба ба даст оварда чемпиони муваққатии вазни ним сабук шуд ва гуфт ки акнун Волконовскийро интизор аст. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвони дар вазни сабук, муҳориба барои шоҳи панд фор панд шудан, чемпиони вазни ним сабук ва якум рақами панд фор панд Александр Волконовский зидди чемпиони вазни сабук ва дуюм рақами панд фор панд Ислам Махачев. Муҳориба дар вазни сабук баргузор гардид ва аз 5 раунд иборат буд ва тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа доварои якум, дуюм ва чорум раундро ба Ислам доданд. Ҳамин гуна Ислам Махачев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда камарбанди худро бори аввал ҳимоя кард. Бояд қайд кард ки айни замон и аз ҳама муҳорибаи вазнин барои Ислам Махачев шуд. Волконовский конкуренсия хеле хуб нишон дод. Аҳсан, боварӣ донем ки бисёриҳо аз ӯ чунин муҳориба интизор набуданд. Ҳамин гуна Ислам Махачев акнун якум рақами панд фор панд, яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн мешавад. Ҳозир боша биёед суханҳои онҳоро баъди муҳориба гӯш мекунем. Хонумон ва ҷанобон, ма бо ғолиб Ислам Махачев биёед каме чемпионро эҳтиром мекунем. Ислам, ин муҳорибаи олиҷаноб буд. Фикрои худро баён кун. Ӯ хеле қатпаст аст, аммо рақиби сахт аст. Ташаккур Алекс, ташаккур. Ин муҳорибаи хеле вазнин буд. Пеш аз муҳориба бисёр корҳо рух дод, аммо ба ма визфҳои вазнин муҳим буданд, чунки ин чиз ба ма имконият медиҳад, ки хубтар шавам. Ташаккур Перт, мо ба ин ҷо баҳри шумо омадам. Ташаккур. Ин муҳорибаи хеле наздик буд. Ҳар дуятон дар стойка лаҳзаҳои хуб доштен. Туро Алекс Волконовский дар куҷо бисёртар ҳайрон кард. Ман фикр мекунам, ки омодаги ӯ. Ман фикр кардам, ки дар замин бо ӯ осон мешавад, аммо ӯ хеле хуб омода шуда буд. И баромади беҳтарин буд. Муҳориба то қарори доваро рафт. Ту боварӣ доштӣ, ки ғолиб шудӣ. Медонӣ, дар муҳорибаҳои охирони худ ман рақибони худро ба осонӣ шикаст додам. Аз ҳамин сабаб барои ман рақиби сахт ва муҳорибаи сахт муҳим буд. Акнун ту на танҳо чемпиони вазни сабукӣ, ҳамчунин ман фикр мекунам, ки ту беҳтарин ҷангвари панд фор панд дар ҷаҳонӣ. Бахшиш, бачаҳо. Ҳой, дии чиз чӣ мегӯӣ? Ман нишон додам, ки рақами якум. Онҳо бояд ки боз ҳам сахттар шаванд. Ӯ зарбазании хуб дорад, гӯштин ва греплинги хуб дорад. И кишвари ӯст. Аммо ба шумо маъқул ҳаст ё не, ман айни замон беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳонам. Ташаккур. Бале, ту беҳтарин ҷангварӣ ва ту дар вазн хеле конкурентӣ баромад мекунӣ. Гӯй ки акнун зидди кӣ камарбанди худро ҳимоя кардан мехоҳӣ? Парие ҳаст, дигар ҷангваро ҳастанд. Номи ягон таҷрибанобар мекунӣ? Зидди довталаби ҳақиқӣ, на ин ки қалбакӣ. Ҳозир якчанд муҳорибаҳо таъин шудааст, аммо баъзеи онҳо бемаъно аст. Ба ман довталаби ҳақиқӣ дар кор аст. Ва бачаҳо, оиди Сирия ва Турсия фаромӯш накунед. Мо бо шумоем. Ташаккур ба ҳама.
اسلام مخاچه چمپیونی وزن سبوک. ای بچه ها، پیش از همه، ما دستگیری شما رو احترام میکنم، اما خواهش میکنم که برای اسلام کفکوبی کنین. ما با چمپیونی وزن نیم سبوک، با هموطن شما استرالیا. وولگ، گوش کن، تو با او از همه محوربه وزن دادی. تنها ای تماشا بینان رو گوش کن، چی میگویی؟ میدونی، بسیاری آدمان از برامد من روزی هن، چون که آنها با ما شانس نداده بودن، اما من میدونستم که شانس دارم و برای غالب شدن برامدم. من میدونستم که او سخت است، اما من خیلی خوب آماده شده بودم و این محوربه شوقوار بود. میدونی، در بعضی لحظه ها من میتونستم که کمی فعالتر باشم، اما هیچ کار نمیکنی، اسلام رو تبریک میکنم. اما تو به شبه با او از همه محوربه وزین دادی، تو برامدی و خیلی خوب جنگیدی، باوری دارم که تو فخر میکنی. بله البته، و ایان است که او گوشتیم و گرپلینگی ما رو جدی قبول نمیکرد، اما باشم ضربزنی او رو جدی قبول نکردم، چون که او ضربه های خوب زد، برای همین ما هر دیمان برامد خوب نشان دادیم. بله، اکنون فکر میکنم که یک دیگر رو پورا احترام میکنین. تو حالا هم چمپیونی وزن نیم سبوکی، برای همین شکایت نکن دوستم. کمی پیشتر ما دیدیم که چگونه یای رادریگز چمپیونی موقتی شد. با فکر تو، شما کی محوربه گذارانیده میتوانین؟ ای، بیای کار رو کنیم، میدونی، ما با کار برگشتن میخواهم، فعال بودن میخواهم. از آنی که امروز ما غالب شدن نتوانیستم یکم چیز تغییر نمیشوه، ما در سخن خود میستم، ما باز به وزن سبوک برمیگردم، اما حاضر مونه که ما برگردم و در وزن نیم سبوک برامد کنم. یعی رو تبریک میکنم، اکنون این محوربه رو پیش میبریم. این یکی از محوربه های کلان در تاریخ بود. این تماشابینان رو گوش کن، باوری داریم که تو اونها رو در وقت محوربه شنیدی. تو با استرالیه های یگان چیز گفتن میخواهی؟ گوش کنین، ما البته که این سخن ها رو بعد غلبه گفتن میخواستم، اما به هر حال از ویزوف ها نترسین، آنها مهمان. با شرفت این کار ما باز هم سختتر شدم. جنگواران وزن نیم سبوک احتیاط کنین، چون که بعد چون این سنجش ها تو باز هم با قوتر میشوی. ما سخت آماده شده بودم، چون که میدونستم که دسته آنها خوب است. ما میدونستم که چی قدر او سخت است و او در حقیقت همون قدر سخت است. ما میدونستم که او رو شکست داده میتوانم. تنها امروز این کارو کردن نشود. اسلام رو تبریک میکنم، او جنگوار خوب است و شاید که ما یکم وقت برای یکم رقم پان فور پان باز میجنگیم.